охири мавсим ва дар 22 бозие ки ин тим дуэр кард, шумо пешкаш карда мешаванд ки пас аз чанд лаҳза дар ин маврид ҷо боз ҳайати тими клуби марказии варзиши артеш ба мо шумо нишон дода мешавад. Шамсиддинов аст дар ҳуҷраи вар, роҳбар Абдулло Давлатов, ванани рақами 4 бошад, Патрик Рудолф маҳсуб мешавад. Бозии имрӯза шурӯъ гардид ва футболбозони дастаи ҳосилот рақобатро аз маркази майдон шурӯъ карданд. партов ба дохили ҷаримагоҳ, инҷо аввалин шуда бозигарони клуби марказии варзиши артеш ба тӯб мерасанд. Такрорро таваҷҷӯҳ мекунем. бале, инҷо бозигари шумораи 10 дастаи клуби марказии варзиши артеш Билонг Ҷерард Бакинде Патрик Рудолфро аз пой афтонидааст. Чалишта ки довар баланд мешавад, зарбаи солеҳ ва гол! Дар дақиқаи 12-уми рақобат футболбозони дастаи ҳосилот ба пеш мебароянд. Саидҷон Зайниддинов аз 11 нафар бозигароне ки дар ҳайати дастаи ҳосилот дар ҳайати аввалия ҷойгир шуда. Ҳарчанд Иззатулло Рӯзиев аввал ба тӯб расид, аммо бо суръати баланд ба ҳуҷуми ҷавобӣ мераванд бозигарони дастаи ҳосилот. Фурсат барои онҳо ҳаст. гузариши дарвозабон ва инҷо дар майдон ба бозӣ ворид кунад. Партофтиё ба дохили ҷаримагоҳ, зарба бо сар ва дар дақиқаи 12 ҳисобро 1-0 кард. дар идома чанд дастаҳо кӯшиш карданд, талошҳои зиёдам буд барои тағйири ҳисоб. инҷо фурсат барои бозигарони дастаи ҳосилот ва гол! пеш саф шаванд. мо боша саҳнаи такрорро таваҷҷӯҳ мекунем. исоли беноят хуб буд аз ҷониби Салоҳиддин. тим бархӯрдааст. Патрик Рудолф гузариши хеле хубе ӯ аз бозингари дастаи клуби марказии варзиши артеш Шарафҷон Солеҳов дар дохили ҷаримагоҳ аз пой меафтад ва дуюмин маротиба дар бозии имрӯза. дуюмин фурсате ки барои дастаи ноҳияи Фархор ба вуҷуд омад. довар баланд шуд, таваҷҷӯҳ мекунем ба Шараф Солеҳов, зарба ва гол! ҳисоб 3-0. бозам тӯб дар идораи футболбозони дастаи ҳосилот. пас ба Патрик Рудолф, гузариши хеле хуби ӯ, зарба ба самти дарвоза ва қариб буд. Салоҳиддин Иргашев, зарба Иргашев ба самти дарвоза ва бозам ҳамлаи навбатӣ, бозам паси Шарафҷон Солеҳов ба Салоҳиддин Иргашев. партов ба дохили ҷаримагоҳ, Патрик Рудолф зарба мезанад. ҳамла бозигарони дастаи ҳосилот, зарбаи Фурқон Раҳимзода клуби марказии варзиши артешро шикаст дода буд дар соли 2016 буд. тибқи иттилои расмӣ ва инҷо як зарбаи хеле хуби дигар басанд. ва дӯстони азиз, бо ҳамин садои ҳуштаки довари марказ табрик мекунем ва гузориши мустақими хешро дар ҳамин ҷо ба интиҳо мерасонем. боқи саломату муваффақ бошед ва ҳамеша футболро пайгирӣ кунед. хайр.